аллоҳ гуфтааст дар Қуръон сураи Оли Имрон сураи 3 ояти 19: ӯ аввалу охир надорад, ӯ модар надорад, падар надорад, ӯ танҳо аст ва нест ба монанди ӯ. 4 паём зикр шудааст дар Қуръон: Таврот, Забур, Инҷил ва Қуръон. Таврот равон шудааст ба қавми паёнбар Мусо алайҳи имрӯз дар ин ҷо ман ҳузур дорам бо шарофати як дӯстам, яъне ӯ маро ба ин ҷо овард. Ростӣ, духтур Зокирро то ин дам ман танҳо дар телевизион медидам ва ман хело шодам, ки имрӯз ӯро аз наздик дида, дар рӯбарӯяш истода, аз ӯ саволеро мепурсам, ки дар ҷавобаш дар тӯли ҳаёти худ ман ҳеҷ гоҳ мутмаин набудам. Барои чӣ Худо танҳо як динро ба вуҷуд наовард ва танҳо як динро барои ҳама одамон як накард ва он вақт дар дунё танҳо сулҳ подшоҳӣ мекард? ӯ медонист ё намедонист инро? То ин ки ҳал мешуд ин саволе, ки мо ҳозир ин ҷо муҳокимаронӣ мекунем. Бародар хело саволи хуб ва муҳимро пурсид. Барои чӣ Худо танҳо як динро ба вуҷуд наовард? Барои чӣ Худо динҳои гуногунро ба вуҷуд овард ва дар он вақт ҳеҷ нофаҳмӣ ва мубориза намебуд? Ва ман такрор мекунам, ки ин хело саволи хуб аст. Ва агар бихонем Қуръонро, Аллоҳ гуфтааст дар Қуръон сураи Оли Имрон сураи 3 ояти 19: ба дурустӣ ки дини муътабар наздики Худо ислом аст. Ислом яъне тобеъ шудан танҳо ба як Худо. Агар шумо бо дигар динҳо шинос бошед, пас шумо медонед, ки Худо ҳамаи паёнбаронро бо як дин равона кардааст. Ҳама паёнбарони равоншуда сар карда аз Одам алайҳиссалом, баъди он Нуҳ, Мусо, Исо, Муҳаммад, салому дуруд ба онҳо, ҳамаи паёнбарон, чӣ гунае ки паёнбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст, паёнбарон 124 000 буданд. Ва гуфта шудааст дар Қуръон сураи Фотир сураи 35 ояти 24: ва ҳеҷ уммате нест, ки ба миёнашон бимкунандае наомада бошад. Аллоҳ мегӯяд дар сураи Раъд сураи 13 ояти 7: ва ҳар як қавмеро роҳнамое аст. Ҳама паёнбарони омада, бародарам, ҳамаи онҳо танҳо ибодати иродаи Худоро таълим додаанд. Ва аз ҳама муҳим, ҳамаи он паёнбарон танҳо яктопарастиро таълим додаанд. ӯ аввалу охир надорад, ӯ модар надорад, падар надорад, ӯ танҳо аст ва нест ба монанди ӯ. Лекин бо гузашти замон ҳама суханҳои паёнбарони гузашта нодуруст маънидод карда шудаанд. Ва чӣ гунае ки ту фаҳмидӣ, ман онро дар назар дорам, ки бисёре аз паёмҳои пеш аз Қуръон иваз карда шудаанд. ва Аллоҳ дар баъзе ҷойҳои Қуръон гуфтааст: агар мо мехостем, ҳамаро ба иродаи Аллоҳ тобеъ мегардонидем ва ҳамаро мусалмон мекардем ва ҳамаи онҳо ба як Худо ибодат мекарданд. ва ҳамин аст маънои аслии ислом. ин дин, ин роҳи ҳаёт аст. ибодат ба иродаи Худо аст. ва мусалмон фарқ нест, ки чӣ ном дорад. Масалан, Зокир, Абдуллоҳ, Султон. Мусалмон маънояш итоаткор ба иродаи Худо. Агар ту ба иродаи Аллоҳ итоат кунӣ, ман бо арабӣ туро мусалмон мегӯям. муҳим нест, ки аз хурдӣ туро чӣ ном монданд: Султон, Зокир, Абдуллоҳ. мусалмон бо арабӣ шахсеро мегӯянд, ки ба иродаи Аллоҳ итоат мекунад. ва ҳар касе, ки ба иродаи Аллоҳ итоат кунад, ӯ мусалмон аст. ва ҳама паёнбарони омада онро омӯзониданд, ки мо ба иродаи Аллоҳ итоат кунем. омӯзониданд яктопарастиро, омӯзониданд тавҳидро. лек бо гузашти замон ҳамаи он навиштаҷоти пеш хато маънидод карда шуданд. ва ана барои ҳамин Аллоҳи бузург ба мо равон кард охирон паёнбаро Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва охирин паёмро фуруд овард, ин Қуръон. лек ҳама паёнбарони равоншуда пеш аз паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва ҳама паёмҳои пеш аз Қуръон барои одамони ҳамон замон равон шуда буданд. 4 паём зикр шудааст дар Қуръон: Таврот, Забур, Инҷил ва Қуръон. Таврот равон шудааст ба қавми паёнбар Мусо алайҳиссалом. Забур равон шудааст ба қавми паёнбар Довуд алайҳиссалом. Инҷил равон шудааст ба қавми паёнбар Исо алайҳиссалом. ва Қуръон охирин паём аст ва равон шудааст ба охирин паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Дар Қуръон дар сураи 13 Ар-Раъд оят 38 гуфта шудааст: барои ҳар қазои муваққат номае ҳаст. ҳар қавм паёнбар ва паёми худро дошт. лек ҳама номаҳои пеш аз Қуръон ва ҳама паёнбарони пеш аз паёнбар Муҳаммад барои ҳамон одамон ва ҳамон замон равон шудааст. аз ин сабаб Аллоҳи тавоно ин паёмро бехато нигоҳ доштааст.
барои он ки Қуръон ин охирин паём на танҳо барои мусалмонони араб, балки барои тамоми башарият мебошад. ва паёмбар Муҳаммад на танҳо барои мусалмонони араб, балки барои тамоми башарият равон шудааст. Ана барои чӣ дар ин паём ҳама динҳо ва паёмҳои муқаддас зикр шудаанд. ва дар ин китоб дар Қуръон Аллоҳ мегӯяд дар сураи Ҳиҷр, сураи 15, ояти 9: мо Қуръонро худ нозил кардаем ва худ нигаҳбонаш ҳастем. ва аз ин мо мефаҳмем ки Аллоҳи тавоно паёмбаронро барои даъват ба як дин равон кардааст. Ин ҳам бошад ибодат ба иродаи Худо. Бо арабӣ ин мешавад ислом. исои масеҳ ҳеҷ замон ба дини насронӣ даъват накардааст. Калимаи насронӣ дар Таврот ва Инҷил зикр нашудааст. Инро медонистед? дар тамоми Таврот ва Инҷил ин калимаро намеёбед. ӯ ба дини насронӣ даъват накардааст. калимаи насронӣ дода шудааст ба пайравони Исо дар Антиохия. Дар китоби Аъмоли Ҳавориён, боби 11, ояти 26. исои масеҳ даъват кардааст ба ислом ва ин гуфта шудааст дар китоби Инҷили Юҳанно, боби 5, ояти 3: толиби иродаи худ не, балки иродаи Падаре ҳастам, ки маро фиристодааст. яъне иродаи Худо, яъне бо арабӣ ӯ даъват мекард ба ислом. ва чӣ гунае ки дар китоби Бхагавад-гита Кришна гуфтааст, шумо бояд ба Худои тавоно итоат кунед. ва ин бо арабӣ дорад маънои исломро. ва мо аз ин мебинем ки ҳамаи паёмбарон таълим додаанд итоаткориро ба Аллоҳ. ва ана барои чӣ дар Қуръон, сураи Оли Имрон, ояти 19 гуфта шудааст ки ба дурустӣ ки дини муътабар наздики Худо ислом аст, яъне ягона роҳи ҳаёт, ки Аллоҳ қабул мекунад. ин итоаткорӣ ба иродаи Аллоҳ аст. яъне агар ба аввалин паёмҳои муқаддас баргардем, ба паёмҳои аввалаи Аллоҳи бузург баргардем, шумо бояд иродаи худро ба иродаи Аллоҳ итоат кунонед. ва ана он замон шумо дар дунёи баъдӣ наҷот меёбед. ташаккур барои таваҷҷӯҳатон.